ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон Ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба куллӣ фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики худмон аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, Ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапашон нависед роҳи сафед. худованд нигаҳбонатон бошад. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатии хубан, зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. 1 июни мо квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Колесои Профсоюз. доми 16 этажа, яъне ки сохтмон навай бордоро. квартираи мо қарор дорад дар 8 этаж. нархша 381 000 сомон меояд. комната квартира дар 8 этаж. масоҳати хона дӯстони азиз 61 метри квадрати мебошад. дар наздики хона мактаб, магазин, спортзал, балниса, садик ҳам ҳастай. нархи 381 000 сомонӣ. номери ватсап, марҳамат, тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, 2 июни мо вагони фурӯшӣ ҳаста, яъне ки барои тестайёр мебошад. қарор дорад дар шаҳри Левакан. вагон дарози 6 ба 3 мебошад. нархша 18 000 сомон мега. касоне ки конкретно қарор бошад, номерҳои ватсап шумо, номерҳои дасти шумо нагай. аз 18 000 сомонӣ аз номи канали мо насиндиҳӣ ҳатман салом расонед. боз иншоалло ки арзони хуба мекунад. дар номерҳои 0496 марҳамат дӯстон, занг бидед, маълумотиро аниқтаршон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, 3 июни мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Боғистон. этажаи дӯстони азиз, 4 тарафи хона маҳкам, хона бо симин блок бардоштагиай, 7 сотиқ замин, этажа, 6 дар хона. нархша 230 000 сомон мега бардоро. комнатаҳош 4х4 мебошад, бо хишти пухта бардоштагиай. беморхона, масҷид, мактаб 200 метр дур мебошад. оба ҳам дорад бардоро, шланг кашида мебиёрӣ, ба хонара оби свет ҳам дорад. аз 230 000 сомонӣ савдои хуба мешавад. дар номерҳои 2722 номерҳои ватсап дорад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи арзон гуфтагӣ бидем дар ноҳияи Ҳамадон. дар ноҳияи Ҳамадони Савхози Ангурбоғ, деҳаи Истанбул. 3 хона бардоро, временка, 6 сотиқ замин, шкатулкашам кардагӣ ҳастай, оби свет ҳам дорад. нархша 85 000 сомон мега. дӯстони азиз, хулоса хона бо симин блок бардоштаги, нархша 85 мега, бо савдои хуба мешавад. кухни, баня, беремонт, шкатулка кардагиай тамом. дар номерҳои 13-15 номерҳои дастиш ва номерҳои 77-80 номерҳои ватсапаш. марҳамат дӯстон, тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомеро ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо акай далер кӯмак мерасонад.
марҳамат кунед студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳояша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частный кор кардиса бошад, ҳамира тоғрӣ мекунед, дигар патент дар код намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем, дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17 000 рубл яксолааш. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед акай далерро муроҷиат кунед, дар WhatsApp-шон нависед. ва дӯстони азиз мегузорем ба панҷумин хонаи фурӯшиамо дар видеои имрӯза. рости гап ана видео беҳад дароз буд. мо скоростро тез кардем. бо диққат хонаро тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Навканд. хона бордорони азиз бо симинблок бардоштагиаш 6 сотиқ замин, 3 дар хона дар шаҳри Кӯлоб. нарша 110 000 сомон мегӯяд. обу свет ҳам дорад бародаро. подвал дорад, мактабу магазину то бозорчаи калона дастумона раҳ мебошад. аз 110 000 сомони савдои хуб ҳам мешавад. касоне ки агар конкрет халӣ бошад, боз муомилаи хубам дорад. ина дӯстони азиз 6 сотиқ замин, 3 дар хона дар шаҳри Кӯлоб. нақши 110 боз арзон мешавад. телефонро барои тамос 977 390 61 90. марҳамат кунед занг бизанед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ё ин ки мошин, замин, квартира, ягон техника доред, ягон аппарат доред, хулоса чизе ки дорад барои реклама кардан, марҳамат кунед дар номерҳои мо 911 32 43 44 тариқи WhatsApp сурат ё ин ки видео ва маълумоти пурраро рӯй кунед. ҳаракат мекунем дар видеои оянда рекламаш мекунем. хоб дӯстон, аз ҳама эҳтироми хоҳиш дар канали мо подписатсия кунед, чунки дастгири шумо пешравии канали мо мебошад. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чили. 6 сотиқ замин, 2 хонаи калондохтагӣ, 4 тарафи хона маҳкам бо симинблок, дарвозаи нави хишту часпондагӣ. нақша 170 000 сомонӣ мегӯянд. мактаб дар наздикии хона ҳастай, обу ҳам дорад бародаро. наздикиш ҳастай временка мисол дорад бародаро. забор дорад, дарвоза ҳам дорад. кагна дар хулоса дар ҷойи беҳтарин. нархаш 170 000 сомонӣ бо савдои хубам дорад. касоне ки агар конкрет хариб бошад, дар номерҳои 9797 номерҳои WhatsApp-шанд. марҳамат кунед аз номи канали мо Насим Деҷи салом расонед. боз муомилаи хубам дорад бародаро. мактаб дар наздикиш дорад, дарвоза часпондагӣ. нархи 170 бо савдо мешавад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол мегӯянд. 4 тарафи хона маҳкам, ремонтҳои хуб бародаро. десинхай шикатфурӯшам кардагӣ, яъне ки барои зиндагӣ кардана хона тайёрай. 4 дар хона, 6 сотиқ замин, обу свети постоянӣ ҳастай. хонаҳо дӯстони азиз 5 ба 30, 5 ба 3 3.5 ба 3 4 ба 3 мебошад. яъне ки хона ҳам калонам дорад, яъне ки ҳам майдан дорад, ҳам калон. 4 тарафи хона бо симинблок забор кардагӣ маҳкам, обу свет ҳам дорад бародаро. ина марҳамат кунед. нархи хонара 243 000 сомон мегӯяд, бо савдо мешавад. телефоно барои тамос 904 400 866 номерҳои дастишанд. номерҳои WhatsApp-аш номерҳои мисол Россия дорад 916 33 35 067. марҳамат кунед дӯстони азиз, занг бизанед. маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, эълони навбатиямон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи 5 деҳаи Мирзаянс. Се дар хона кардагӣ криша часпонда, яъне ки барои зиндаги кардану тағйирот бодро. Се дар хона 20 сотиқ заминаи чор тарафаш бо сетка маҳкам кардаги бодро. 20 сотиқ замин нархаш 90 000 сомониш мегӯяд. Телефонно барои тамос боз камтаре дигарам савдо дорад. Марҳамат, дар номерҳои 38-35 занг менед, тариқи номерҳои дастиш маълумоти фуроанӣ аз худашон бипурсон шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиямон хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. 4 дар хона ремонтҳои замонавӣ кардагиай ва 10 сотиқ заминаи бодро. Кухня, баня, ошхона ҳамаш қоидавиай. Дар наздикии хона мактаб, масҷид ва поликлиникам аст, яъне ки балниса. Нархи хонара 450 000 сомон мегӯяд. Чор тарафи хона маҳкам, оби светам дорад. номери ватсапшон 900 07 43 95 занг мезанед, маълумот пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дастгири шумо пешаи мост. Худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.